Ассаламу алейкум, жалпы барыңыздарга Аллахтын тынчтыгы. Чанде қабл дар Қирғизистон мурофиаи додгоҳи сокини шаҳри Бишкек Гулназ Бакит кизи ки ба ифротгароӣ муттаҳам мешавад оғоз ёфт. Сабаби оғози парвандаи ҷиноӣ алайҳи Гулназ суханронии ӯ дар як гирдиҳамоӣ барои дифоъ аз шарафи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам буд. Навори мувофиқ рӯзи 14 июл дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо гардид. ёдрас мекунем ки тирамоҳи соли гузашта пас аз дар Фаронса ба таб расидани карикатураҳои Паёмбар Муҳаммад миллионҳо мусулмонон ба нишони дифоъ аз шарафи паёмбари худ ба гирдиҳамоӣ баромаданд. рӯзи 1 ноябр садҳо сокинони пойтахти Қирғизистон низ ба гирдиҳамоӣ баромаданд ки дар он ҷо Гулназ суханронӣ кард. вай дар суханронии худ ҳамлаҳои разилона ба ислом ва паёмбарро маҳкум кард ва мусулмононро ба риояи шариати ислом ва ҳимояи шарафи паёмбар даъват кард. дери нагузашта кормандони полиси ноҳияи ленини шаҳри Бишкек алайҳи Гулназ парвандаи ҷиноӣ оғоз карда ӯро дар ифротгароӣ муттаҳам карданд. онҳо даъво доштанд ки Гулназ мусулмононро даъват кардааст ки мувофиқи дини худ зиндагӣ кунанд. дар ҳоли ҳозир парвандаи ҷиноии Гулназро додгоҳи ноҳияи ленини шаҳри Бишкек баррасӣ мекунад. Ошол башка бир коомдо ҷолиби диққат аст ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ якдилона ҷонибдории Гулназро баён карданд ва ҳатто баъзеҳо ба тазоҳуроти ҳамбастагӣ бо ӯ даъват карданд. масалан як корбар бо номи Нурҷигит Карбеков навиштааст: биёед афкори оммавӣ ташкил кунем ва ин масъаларо ба миён гузорем. ин зани мусулмонро танҳо барои он таъқиб мекунанд ки вай мардумро даъват кардааст ки мутобиқи ислом зиндагӣ кунанд. ҳамаи мусулмононе ки бар зидди ин беадолатӣ кӯшишӣ намекунанд дар назди Аллоҳ ҷавобгӯ мебошанд. ҳадди аққал мо бояд дуо бикунем. мо сиёсатмадоронро бо даъвое ки гӯё онҳо фарзандони мардум ҳастанд дифоъ мекунем. наход ки мо наметавонем як зани мусулмонро дастгирӣ кунем. бигзор намози ҷанозаи онҳоеро ки ин парвандаи ҷиноиро дастгирӣ мекунанд гузошта нашавад. Аллоҳ барои онҳо кифоя аст. менависад корбари дигар бо номи Асилбек Мамадқулов. себеби биз эч кандай кылмыш жасаган жокпуз.